дуруд ба шумо биёндагони гиромӣ, нашри навини барномаи футболи осиёро пешкаши шумо мегардонем. Мавсими футболи соли 2020 ба анҷом расида бошад ҳам дастаҳо ва хусусан дастаҳои мунтахаб омодагии худро ба бозиҳои оянда шурӯъ карданд. Ба ин қатор дастаи мунтахаби то 19-солаи Тоҷикистон ҳамроҳ мешавад. Ҳафтаи равон сармураббии ин даста Мубин Эргашев бо нияти омодагӣ ба бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё ки моҳи март дар шаҳри Тошканди Ӯзбекистон мегузарад, шогирдони худро ба ҷамъомади машқӣ бо ҳам овард. Шоми дирӯз мо ба варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе омадем. ба ҳавои сард нигоҳ накарда машқҳои мунтахаби 19-солаи Тоҷикистон шурӯъ гардид. Сармураббии даста Мубин Эргашев дар доираи омодагӣ ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2021 давоми 2 ҳафта нахустин тайёриҳоро баъди анҷоми мавсими футбол дар Тоҷикистон бо футболбозони ҷавони кишвар мегузаронад. ӯ барои иштирок дар ин чорабинӣ 28 бозингар аз ҷумла 4 нафар дарвозабонҳо, 10 нафар муҳофизатгарон, 8 нафар ним муҳофизатгарон ва 6 нафар ҳамлагаронро даъват кардааст. Машқҳо дар ду самт ҷисмонию тактикӣ субҳу шом гузаронида мешаванд. Ба ҳайати имрӯзаи даста инҳо шомиланд: дарвозабонҳо Муриддин Ҳасанов аз дастаи Хуҷанд, Шорух Қирғизбоев, Самандар Каримов ҳарду аз Локомотив Помир, Муҳаммадраби Раҳматуллоев аз дастаи Барқчӣ, муҳофизатгарон Алиҷон Кароматуллозода аз клуби марказии варзиши Артиш, Манучер Сафаров, Шорух Сангов, Муҳаммад Саломзода, Исоил Холов, Маҳмуд Пиров ва Ҷонибек Шарипов аз дастаи Локомотив Помир, Сафиуллоҳи Назарзода аз дастаи Хатлон, Парвиз Бахтиёрзода аз Реглитадас, Қиматшоҳ Муминшоев аз Паншер, ним муҳофизатгарон Абдулмумин Забиров аз Хуҷанд, Амадони Камолов аз Истиқлол, Озодбек Панҷиев, Шӯрат Элмуродов аз Локомотиви Помир, Шерзод Дадабоев, Ҳикматуллоҳ Исмоилов, Умедҷон Холиқов, Муҳаммад Боризод ҳама аз Барқчӣ. Дар хати ҳуҷум Рустам Соиров аз Истиқлол, Ислом Зоиров, Азизбек Ҳасанов, Парвиз Ҳоҷиев ҳар се аз Локомотив Помир, Салам Ашурмамадов аз Исаравшан, Сунатуллоҳ Исмоилов аз Хатлон мебошанд. Мы начали сбор 17 числа. Привлекли ребят, которые были в обойме нашей сборной, еще несколько ребят, так скажем, 6 человек со стороны, которых тоже решили просмотреть, пока есть время. В двухразовом режиме тренируемся. Вот. Так мы продолжим до 29 числа. После этого запланирован еще один сбор. До Нового года все забито. Должны также сыграть 2 товарищеские игры, если по плану получится. Приедет сборная Ирана, 2 игры здесь, и потом после Нового года будем уже непосредственно готовиться к финальной части. Там тоже запланированы 2 игры сразу после Нового года. Но опять же, вы знаете, с этой ситуацией в мире опять может все измениться. Чемпионати Осиё байни дастаҳои мунтахаби то 19-сола аз 3 то 20 марти соли оянда дар ҷумҳурии Ӯзбекистон доир мегарданд. Дастаи мунтахаби ҷавони Тоҷикистон дар гурӯҳи Д якҷоя ба ҳамсолони худ аз кишварҳои Малайзия, Яман ва Қатар барои рӯхар гирифтан ба даври бозиҳои минбаъда дар як гурӯҳ мубориза мебарад. 4 дастаи беҳтарини ин мусобиқа ба чемпионати ҷаҳонии соли 2021 байни ҷавони то 20 сола ки он дар давлати Индонезия баргузор хоҳад гашт рӯхат мегиранд. ин ҳафта дӯстони гиромӣ дар давлати Қатар бозиҳои гурӯҳии Лиги Чемпионҳои Осиё аз минтақаи шарқи ин қитъа оғоз шуд. Дар 4 гурӯҳ 13 даста барои рӯхат ба бозиҳои ниҳоии ин лига мубориза мебаранд. тавре огаҳӣ доред, як моҳ пеш дар мусобиқаи дастаҳои ғарби Осиё Персеполиси Эрон ба финали мусобиқа рӯхат гирифта буд. ҳоло биёед ба бозиҳои гурӯҳи И таваҷҷӯҳ мекунем. дар ин гурӯҳ дастаҳои Бейҷин, Гуан ё худ Бейҷин ё худ Пекини Чин, Сеули Кореяи Ҷанубӣ, Мелбурн Виктори Австралия ва Чангарай Юнайтеди Таиланд ҳунарнамоӣ доранд. ба бозии аввали ин гурӯҳ баъди танаффус бо ширкати Чангарай ва Бейҷин таваҷҷӯҳ мекунем. вохӯриҳо аслан дар гурӯҳи И моҳи феврал шурӯъ шуда буданд ва 11 феврал маҳз Мелбурн Виктори Австралия дар майдонаш бо Чангарай Юнайтеди Таиланд қувва озмуд ва ин дастаро бо ҳисоби 1-0 мағлуб кард. дар ин вухӯрӣ ҳам бошад футболбозони дастаи Бейҷин сабзпӯшони
чин тавонистанд ки бартариро ба дасти худ бигиранд ва то ба охир ба ҳуҷум гузаранд. дар ин вохӯрӣ ҳамин як ҳуҷуме ки дар дақиқаи 23 аз ҷониби Ван Зиминг ба анҷом расид головар шуд ва футболбозони Бейҷин ба сафи пеш баромаданд ва дар натиҷа ғалаба ҳам карданд. Чангра Юнайтеди Таиланд дар маҷмӯъ дар чемпионати ин кишвар дар лигаи бартар ширкат меварзад ва дар зинаи дуюм ҷойгир шудааст. Аз 14 вохӯрӣ 26 имтиёз ба даст овардааст. Дар ҳоле ки мо дар ин бора сухан мегӯем, Бейҷин бошад дар ҳолати хеле хуб мавқеъ гирифт ва дар чемпионати Чин ба гуфта мумкин аст ки пирӯзии хуб ҳам ноил шуд ва ҷои сеюмро ба даст овард. Футболбозони ин даста боз имкониятҳои боз ҳам хубтари голзаниро ба вуҷуд оварданд, вале дигар гол задан ба онҳо муяссар нашуд. Дар ҳоле ки мо дар бораи ин бозӣ сухан мегӯем, баъди ин ғалаба футболбозони дастаи Бейҷин ба 3 имтиёз ноил шуданд ва ин даста аслан дар давраҳои моҳи февралии мусобиқот дар ягон бозӣ ширкат накарда буд. Як маротиба футболбозони дастаи Таиланд ҳам имконияти тӯбзаниро ба вуҷуд оварданд, вале онро истифода набурданд. дастаи Бейҷин ки моҳи феврал пеш аз танаффус ягон вохӯрӣ барпо накарда буд, бозии дуввумашро ҳам дар ин ҳафта баргузор кард ва ин дафъа клуби Сеули Кореяи Ҷанубиро мағлуб намуд. лаҳзаҳои ин бозиро ҳам тамошо мекунем. Бейсингуан дар бозии дуюм бо дастаи пурқувваттар Сеул ба майдон омад, чун футболи Кореяи Ҷанубӣ ҳам баробар аст бо Чин ва аз он ҳам бартарӣ дорад. Аз инро дар ин ҷо ҳеҷ кас пешгӯӣ карда наметавонист ки кадом даста ба ғалаба ноил мешавад. Аммо футболбозони дастаи Бейсингуан ё худ Бейҷин бисёр ҳам маҳорати хуб нишон доданд ва хеле барвақт дар дақиқаи 8 тавассути голи Фернандо ҳисобро боз карданд. ҳоло Юнин хеле як паси зебо медиҳад ва ин ҷо ҳамлагар Фернандо тавонист ки тӯбро ворди дарвоза кунад ва Бейсингуанро ба сафи пеш барорад. дигар бора футболбозони ин даста боз як ҳуҷуми аҳлонаи худро ташкил карданд. Ин қисми дуюми вохӯрӣ буд дақиқаи 60 ва Августо ҳоло як партофти хуб анҷом дод ба Алан ва Алан бошад аз масофаи дур тӯбро ворди дарвозаи дастаи Сеул кард. Бейсингуан бо натиҷаи 2-0 ба сафи пеш баромад ва акнун гуфта мумкин аст ки Бейсингуан метавонист ки дар ин вохӯрӣ шаҳди пирӯзиро дуболо созад, яъне дуюм бозие ки мегузаронад ба ғалаба ноил шавад ва дар ҷадвали гурӯҳи И ба сафи пеш барояд. Як хатокории футболбозони дастаи Бейҷин бо гол анҷом ёфт ва футболбозони дастаи Сеул дар дақиқаи 66 тавассути Пак Чуён ҳисобро дигар карданд 2-1. аз ин пештар футболбозони ин дастаҳо бо ҳам вохӯриҳои зиёд барпо карданд, 5 вохӯрӣ доир карданд ки бо ғалабаи дастаи Сеул 2 маротиба анҷом ёфта буд. Бейсингуан бошанд бори аввал ба пирӯзӣ ноил шуд. дар гурӯҳи F дастаҳои Улсан Hyundai Кореяи Ҷанубӣ, клуби футболи Токиои Ҷопон, Шанхай Шенхуаи Чин ва Перц Глори Австралия қуръакашӣ шуда буданд. дар ин гурӯҳ низ моҳи феврали соли равон 2 вохӯрӣ барпо гардида буд. дар шаҳри Даваи Қатар аввалин вохӯрӣ дар ин гурӯҳ бо ширкати дастаҳои Перц Глория ва Шанхай Шенхуа гузаронида шуд ва ҳоло мо ба варзишгоҳи Education City Stadium ба дидани лаҳзаҳои бозии ин дастаҳо меравем. бозиҳои гурӯҳи F ҳам пеш аз манъ шудани бозиҳо бо ҷурми COVID-19 шурӯъ шуда буданд ва дар аввалин бозии худ футболбозони дастаи Перц Глорияи Австралия бо ҳисоби 1-0 аз клуби футболи Токиои Ҷопон мағлуб шуда буданд. ин вохӯрӣ ҳам бозии хеле ҷолиби байни ин дастаҳо буд ва бо дастаи Шанхай дар дақиқаи 7 футболбозони дастаи Перц Глорияи Австралия голро аз дарвозаашон гирифтанд. Пенг Кисин Ли тӯбро ба сама расонд. Сафедпошони дастаи Шанхай Шенхуа дар ин вохӯрӣ бисёр ҳам маҳорати зебо нишон доданд ва тавонистанд ки боз голи дуввумро ҳам дар дақиқаи 38 ба сама расонанд. Юй Хан Чао буд ки аз зери пои дарвозабон тӯбро
вориди дарвоза кард ва тарзи дидед Тандо Валефи натавонист ин тӯбро баргардонад. як бозии ниҳоят зебо дар иҷрои футболбозони дастаи Шанхай Шенхуа ба амал омад ва ин аз назари дарвозабон берун монд. аслан ин дастаҳо аввалин бозии худро баргузор карданд. пеш аз ин дастаҳои Перт Глория бо Шанхай Шенхуа бо ҳам во нахӯрда буданд. дар натиҷа баъди ҳисоби 2-0 як ҳолатро футболбозони дастаи Перт Глория ба самар расониданд. дақиқаи 81 буд. Аспопотамис тавонист як тӯби шарафро ба нишон расонад ва ҳисобро 2-1 кунад. баъд аз ин ғалаба Шанхай Шенхуа боз мавқеашро беҳтар кард ва ба бозии дуюм бо дастаи Хундай омода мешуд. бо гузаштани се рӯзи дигар Шанхай Шенхуа ки ба ғалабаи аввалини худ ноил шуда буд, ба дидори дастаи Улсан Hyundai омад. бозии ин дастаҳо тезтун сурат гирифт ва кореягиҳо дар он ғолиб омаданд. чӣ тавр тамошо мекунем. дастаи Улсан Hyundai имсол дар Кореяи Ҷанубӣ соҳиби зинаи дуюм шуд ва медалҳои нуқраро соҳибӣ кард. ин даста дар 27 вохӯрӣ дар 17 тош ғалаба ба даст оварда 6 бозиро мусовӣ анҷом дод ва танҳо дар 4 бозӣ ба мағлубият дучор шуд ва 57 имтиёз гирифт. дар вохӯрие ки ҳоло мо шумо бо Шанхай Шенхуа мебинем, бозии зебои футболбозони дастаи Улсан Hyundai дар дақиқаи 19 ба онҳо голи аввалинро овард. Бит Гарамюн тавонист ки ҳамин ҳуҷуми хеле зеборо ки дарвозабони дастаи Шанхай Сипх Шуайли ин тӯбро баргардонид, баъдан дошта натавонист ва тӯб вориди дарвоза гардид. аммо дар қисми аввали вохӯрӣ бори дигар Бит Гарамюн боз як бори дигар дар дақиқаи 41 ба задани гол мушарраф шуд ва дубли худро ба самар расонид ва ҳисобро 2-0 кард. ҳоло бубиед ин ҳолате ки бо як расиши хеле хуби Ли ба амал омад ва ҳисоб дуболо шуд. аммо дар қисми дуввум бошад дар дақиқаи 63 Ким Гиҳи, ҳоло ки дар кадрҳои мо шумост, аз паси Шин бо як зарбаи хуби сар бо як расиши кӯтоҳ тӯбро вориди дарвоза намуд. 3-0 ва Улсан Hyundai дар ин ҷо Шанхай Шенхуаро паси сар гузошт. аммо футболбозони дастаи Шанхай Шенхуа тавонистанд дар охири бозӣ як тӯбро вориди дарвозаи Улсан Hyundai кунанд. Жу Ҷанрун аз паси Вулей тӯбро ба нишон расонид ва ин ҳам яке аз голҳои зеботарини ин давр буд ва бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба поён расид. дар ҳамин мадор гуфтан ба маврид аст ки футболбозони дастаи Улсан Hyundai тавонистанд баъди ин ғалаба ба зинаи аввали ҷадвали мусобиқот бароянд. дар гурӯҳи Ҷ ҳамагӣ се даста ҳунарнамоӣ мекунанд. Висел Кобе Ҷопон, Гуанчжоу Evergrande Чин ва Сувон Samsung Blue Wings Кореяи Ҷанубӣ. оғози сол дар ин гурӯҳ ҳамагӣ як вохӯрӣ бо ҳузури дастаҳои Сувон Samsung ва Висел Кобе гузаронида шуда буд ки бо ғалабаи Висел Кобе дар Кореяи Ҷанубӣ анҷом ёфт. дар вохӯрӣ байни дастаҳои Сувон Samsung ва Гуанчжоу Evergrande ки шоми якшанбе сурат гирифт, ҳисоб боз нагардид. аз дастаҳои Корея ки дар Лигаи Чемпионҳо имсол бозӣ мекунанду мавсими 2020 аст, Сувон Samsung тавонист ба ин бозиҳо ояд, аммо дар мадори бозие ки бо Гуанчжоу Evergrande дошт ва бозӣ бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид, Сувон Samsung натавонист ки дар мавсими имсола зинаҳои болоиро ишғол кунад. ин даста дар зинаи ҳафтум ҷойгир шуд ва дар мавсими соли 2021 дар Лигаи Чемпионҳои Осиё ширкат намекунад. бозии байни дастаҳо бисёр ҳам ҷолиб ва хеле гуфтан мумкин аст ки тамошобоб буд. ин дастаҳо дар мадори бозиҳое ки бо ҳам доштанд, пирӯзӣ бар ҷониби футболбозони дастаи Гуанчжоу Evergrande набуд, чун бозии бо ҳузури ин дастаҳо ҳамеша аз се вохӯрие ки доштанд бо натиҷаи мусовӣ анҷом ёфта буд ва ин навбат ҳам мусовии ин дастаҳо тавре ман гуфтам ба қайд гирифта шуд. ҳарчанд футболбозони дастаи Гуанчжоу Evergrande имкониятҳои хуби голзаниро ба вуҷуд оварда буданд.
дар гурӯҳи H Йокоҳамаи Ҷопон ҳоло садрнишин аст. Ин даста дар як қатор бо дастаҳои Шанхай Сипки Чин, Чонбук Hyundai Моторси Кореяи Ҷанубӣ ва клуби футболи Сидней ҷойгир шудааст. Ин ягона гурӯҳест, ки соли равон дар моҳи март бозиҳояшонро ба таъхир гузоштаанд, яъне аз ҳама баъдтар. Аҷобати дигар он аст, ки дар бозиҳои нав шурӯъшуда ҳар ду вохӯрӣ бо нишондори якхела ҷамъбаст шуд. Вохӯрии байни дастаҳои клуби футболи Сидней ва Шанхай Сип бо пирӯзии футболбозони чинӣ анҷом ёфт. Дастаи Сиднеи Австралия имсол ҳам унвони чемпиониро ба даст овард. Ин даста дар 26 вохӯрӣ 16 ғалаба, 5 мусовӣ ва 5 бохтро бар ҷой гузошт ва 49 гол заду 25 тӯбро аз дарвозааш гирифт ва бо 53 имтиёз соҳиби ҷойи аввал шуд. Кори каро ба мо нишон доданд сармураббии дастаи Сидней ва ин даста дар мадори бозӣ бо Шанхай Сип аввалин шуда ба кушодани ҳисоб ноил шуд ва ҳоло бубинед Трент Бугахайр дар дақиқаи 8 ҳисобро боз мекунад. Барбарусес тавонист як паси олӣ ҳам диҳад. ҳоло бори дигар бибинед аз зери пои муҳофизатгарон ду муҳофизатгар ӯро мехостанд ба зарбааш халал расонанд, аммо ин корро карда натавонистанд. Футболбозони дастаи Сидней чун бо ҳисоби 1-0 ба сафи пеш баромаданд, маҷрои бозиашон тағйир ёфт ва Шанхай Сип дар дақиқаи 63 бо голи задаи Ли Шенглонг ки ҳоло мо дидем, Арон Муй, ҳоло бубинед Арон Муй ин ҳам бозигари австралии табор аст, аммо дар бозӣ бо дастаи Сидней аз паси маҳз ӯ Шанхай тавонист ки ҳисобро баробар кунад. 1-1 ва бори дигар инҷо ҳам як дубли Ли Шенглонг ба чашм расид. ӯ ҳамин тариқ як голи зебои дигарро зад ки ба сутуни дарвоза бархӯрд ва маҷрояшро ба дохили дарвоза кард. Дар ин вохӯрӣ аз дастаи Сидней Ҳевард Бейл аз майдон ронда шуд, аммо хуб тавре гуфтем ғалабаи дастаи Шанхай Сип дар ин ҳолат бар аъло ҳис мешуд ва онҳо дар ҷои дуюм ҷойгир шуданд. дар бозии дуввуми гурӯҳ бори дигар Шанхай Сип бо дастаи Чонбук Hyundai Моторси Кореяи Ҷанубӣ вориди майдон гардид. Чиниҳо бори дигар бо ҳамон натиҷаи 2-1 пирӯз шуданд ва шумораи холҳояшонро бо Йокоҳама Маринос баробар намуданд. Яқин аст, ки мубориза барои ҷои аввал дар ин гурӯҳ миёни ин дастаҳо, ки пагоҳ барпо мегардад, ҳаллу фасл хоҳад шуд. Чонбук Hyundai Моторси Кореяи Ҷанубӣ дар мавсими имсолаи футболи ин кишвар боз ба ғалаба ноил шуд ва чемпион гардид. Дар 27 вохӯрӣ дар 19 ғалаба кард ва 6 имтиёзро гирифту аз Улсан Hyundai 3 имтиёз бештар гирифт. Дар вохӯрие ки ҳоло мо шумо мебинем, Чонбук Hyundai Моторс бо Шанхай Сип бисёр як бозии зеборо ҳам нишон доданд. Дар натиҷа ба футболбозони Шанхай Сип муяссар шуд, ки дар дақиқаи 11 ҳисобро боз кунанд. ҳоло бубинед инҷо Лю Венҷун аз паси хуби вей тӯбро ба сама расонид ва Шанхайро ба сафи пеш баровард. аслан мо чанде пештар гуфтем, ки дараҷаи футболи ҳам Чин ва ҳам Кореяи Ҷанубӣ тақрибан баробар аст, вале дар бозиҳои дар ин ҷо вохӯрӣ барпо шуда дар шаҳри Даваҳи Қатар алҳол Чин дар сафи пеш қарор дорад ва футболбозони ин даста аз чӣ бошад, ки бозии зебо ҳам нишон медиҳанд. аз ҷумла Шанхай Сип, ки ҳатто ҷои сеюмро нагирифт ва ҳоло дар дақиқаи 24 аз зарбаи Густаво голи ҷавобиро гирифт ва баъдан тавонист, ки бо зарбаи пеналти ба сафи пеш барояд. дақиқаи 82 аст ва халқ аз пеналти ҳисобро 2-1 ба нафъи Шанхай кард ва Шанхае, ки имсол ягон медалҳоро ба даст наовард, ба гирифтани 3 имтиёз инҷо сазовор гардид. ҳоло бубинед бори дигар халқ чӣ гуна зарба мезанад. умуман ин дастаҳо бозиҳои зиёде гузаронданд. 5 бозӣ, як бозӣ ба нафъи дастаи Hyundai ва як бозӣ ба нафъи Шанхай анҷом ёфта буд. имрӯз барномаи мо аслан ба бозиҳои Лиги Чемпионҳои Осиё бахшида шуд ва фикр мекунам, ки таваҷҷӯҳ ба ин мусобиқа аз ҷониби мухлисон афзалият дорад ва мо маҳз
ба чемпионатҳои дигар кишварҳои минтақа аҳамияте надодем. боз як ҳафтаи дигар ва мо ғолиби лиги чемпионҳои осиёро хоҳем шинохт. ҳоло мегузорем ба озмуни барнома. бо сарпарастии Вега Фарм ва марҳами Пардефен ҳамон озмуни пешгӯӣ аз шумо тӯҳфа аз мо идома дорад. дар даври гузаштаи пешгӯиҳо ба 3 нафар Насимҷон Саидов ки натиҷаи бозии байни дастҳои Чонбук, Hyundai ва Шанхай Сипро инчунин Персиполис саноати нафтро дуруст пешгӯӣ кардааст. Рабиҷон Мусоев бо ҳамин натиҷаи бозиҳо ва Эмомалӣ Имомов низ ба марҳилаи қуръакашии бозиҳо роҳ ёфтанд. аз ҷараёни қуръакашӣ шумо дар саҳифаи ютуби мо наворҳоро пайдо хоҳед кард. акнун натиҷаи бозиҳои зеро пешгӯӣ кунед. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи осиёро ба анҷом мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи осиё ва кишварҳои ин минтақа аст. то лаҳзае ки бозиҳо дар осиё идома доранд, мо дар барномаи футболи осиё бо ҳам вомехӯрем ва атрофи навгониҳои ин минтақа ҳарф мезанем. боқӣ сарбаландиву пирӯзии шумо орзуи мост. худро эҳтиёт кунед.